Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳамаи шумо хушомадед ба канали мо. Имрӯза влогча бо харид оғоз мекунем. Камтарак харидча карда будем дӯстон. Баъд имрӯз саҳар ман хостам барои ифтор пирашки, манту ва хонума тайёр кунам. Дӯстони азиз, пирашкия ман хамираша кати тухм мегирам фақат. Барои ҳамин беҳад мулоим мебиёд. Агар шумо донед бисёр вақт пирашки мекунанд уже сахт мешавад хамираш аз баъзе одамон. Агар якта тухм кати хамирчая гиред, хамир беҳад мулоим мешавад. Ва хамири манту кати хонумаям кати тухм мегирам ман фақат дӯстон. Имрӯз саҳар ман хостам ки кати каду, пиёз, гӯшт, баъд вай картошка, ҳамин ҳамаша вай кардам, начинка тайёр карда хонумаю манту тайёр кунам. قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي. ана инҷо бошад пешакӣ тайёр кардам барои пирашки ҳамаша. пешаки хамираша гирифта мондам. Ман пиёза бисёри баъд сурх карда намесӯзонам дӯстон. Камтаракам хел сурх мешавад тамом. Ман инҷа ба начинкаша тайёр кардам. шумо метавонед бо мурч андозед, беҳад бомаза мешавад дӯстон, ё райҳони қоҳ кардагӣ. Ана баъд бошад ҳамаша якбора тайёр кардам дӯстон. Баъд жарид карда гирифтам, чунки вақте жарид мекунед уже успед намекунед бо печондан ба пирашкия. Барои ҳамин пешакӣ ҳамаша тайёр кардам, баъд жарид кардам. ана беҳад мулоим шудагӣ буд, ба мазза шудагӣ буд ҳам. баъди ин бошад вай тайёр кардам. ана ин гӯштро бошад барои манту реза кардам дӯстон. пиёз, каду ҳамаша реза кардам. Кадуи астёрка гузарондам дӯстон. баъд ҳамаш ки тайёр шуд, хамира гирифта мондам. хамирам қати тухм гирифтам, 3 зуволача шуд дӯстон. баъд камтарак истод, ин мулоим шуд. баъд ҳамвор карда каталка кати начинкая андохта мондем. беҳад болаззат шуд дӯстони азиз. ман влогама дуру дароз карда намешинам, барои он ки ҳозир вақти рӯзаи рамазон аст. ҳам хел коромон бисёр, ҳам серкор ҳастам. раҳмати калом барои тамошотон дӯстон. ман умедворам ки шумо низ дар хонаи худ анамихел мантучаю хонумаҳо барои ифтор тайёр мекунед. то влогҳои дигар, хайр.